Салом алейкум, я бародар, ай Фархор занг зад, гуфт iPhone 15 Pro Max Таиланд камера кин. iPhone 15 Pro Max Таиланд, пачка, ина салафан печай, ина сурат севгазак дора, се камера дора, сурат севгазак дора. Бидонем ки, бародарам, iPhone ай сурат севгазак, iPhone 15 Pro Max Таиланд, телефоно пачка пачка, нав наван, арзон кардагем, бародаро, акция кардагем, 1700 сомонӣ, ина пачка пачка. Кадомтон, бародаро, ай Фархор занг мезанед, то Фархора доставка бепулай. Шербачаи Фархор, лайкҳоро бизанед. Бародар, мақсад, занг зад, гуфт iPhone 15 Pro Max Таиланд камера ки, iPhone 15 Pro Max Таиланд, ина ҳамаи расцветкоша дорем, ина iPhone 15 Pro Max Таиланд, 1700 сомон. Инаиш iPhone 15 Pro ай, мақсад, iPhone 15 Pro и дарнаш Android ай, бародаро, дарни Android ай, 800 сомон ай, дараш Android ай, 800 сомон иш, бародаро. Ина тамошо кунед, лайкҳоро бизанед, подписаться кунед. Қирғанда магазин акайстмон iPhone овардаги, iPhone гизала гизала. Ина, бародаро, кадом ай Фархор, ай Кулоб, ай Данғара, ай Минобод, ай Сари Хосор, ай Шаҳритуз, ай Қимсангир, ай Душанбе, ай Ваҳдат, ай Кулоб, ай Ёвон, ай Ҷалдин Балхи, ай Куйбеш, ай Шаҳритуз занг мезанем, бародаро, телефон метем, болоштун метем, алишида қирған бина, алиш болоштунда қирған бин, магазин якайстмон бин, любой кора мекунем, бародаро. Ина бин, марҳамат, бозори Фаровон, дукони 121 ай, бародаро, марҳамат. Ина кадом то мехарем, бародар, то дарни Фархора. Шербачаи Фархор, лайкҳоро бизанед. Ядо бародар да доставка кардам, бу камера ки светош не, хеле светам аса, хеле светам, хеле светам, любой намуд свет часта, 1700 сум, то дарни Фархора, бародаро, доставка бепура. Марҳамат, лайкҳоро бизанед, видеои нав нав мекунем, шумо намена, бародарҷоно, марҳамат.